ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристи ҷей. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи оё дар Федератсияи Россия маҳдудиятҳо ҷорӣ мешаванд ё ин ки не, яъне ки дар Россия чӣ хеле ки дар байни мардум гапҳо рафта истодааст ки карантини сахт мешавад. оё ҳамин гап ҳақиқат дорад ё ин ки не, ҳозир мо ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. пеш аз шурӯъ кардани мавзӯъ мо як канала бародарони азиз ба шумо тавсия медиҳем ки дар омада дар ҳамин канал подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. Бародар каналаш биосинтез тв ном дора ва ин канал бисёртар дар бораи дорувориро истифода бурдан, яъне ки барои муолиҷа кардани ягон узви бадани инсон доруҳоро ба шумо тавсия медиҳад ки чӣ хел истифода барен ва умуман канал дар бораи духтурияи бародаро бидорен дастгириш кунен. Агар ягон саволаш дошта бошен дар ами экран рақамҳои телефонаш ҳастай, бо лично дар худаш занг бизанен ё ки ягон социални седа аму рақамҳоро бинен дошта боша, муроҷиатш кунен, ба саволҳотон ҷавоб мегардона. биосинтез тв обунашен, дастгириш кунен. ва инак шурӯъ мекунем мавзӯи асосиро дар мавриди карантин дар Федератсияи Россия. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, айни ҳол дар Федератсияи Россия дар умум зиёда аз 1 миллиону 400 ҳазор аҳолӣ ба ҳамин беморӣ гирифтор шудагиянд ва тақрибан 1 миллионаш аз ин беморӣ шифо ёфтагиянд ва боз чандин касои дига фавтидагиянд, яъне ки бо роҳи ҳамин гуна касал. ва суол дар иҷа ба мобайн меояд ки оё маҳдудияти сахт дар Россия ба мисли моҳҳои май ё ки апрел ҷорӣ мешавад ё ин ки не? Бародарони азиз, президенти Федератсияи Россия Владимир Путин ин чиза исбот кард ки ҳатто фикри маҳдудият ҷорӣ кардана надоранд ва ҳукумати Федератсияи Россия ба мардум эълон кард ки Федератсияи Россия тасмим гирифтагӣ нест ки маҳдудиятҳои сахт барои шаҳрвандон бо сабаби ҳамин беморӣ ҷорӣ бигардона. вале дар ин қайд кардагиам боз дар ҳамун пешниҳод чун ки аз сабаби зиёд нашидани беморӣ бояд шаҳрвандон қонуну қоидаҳоро риоя кунанд, яъне ки дар ҷоҳое ки гашту гузор мекунанд бо маска бигарданд ва бо перчатка. ва барои чӣ карантин намекунанд? Президенти Федератсияи Россия Путин қайд кардагия ки агар боз карантин кунанд, и ба давлатшон зарари калон мерасонад аз ҷиҳати экономикаи давлат. барое ки агар бо 3 моҳ 4 моҳи дигар карантин бикунанд, корхонаҳои калон, заводҳо, ҳама фабрикаҳо баста мешаванд. аз як ҷиҳат мардум бекор мемонанд ва аз ҷиҳати дигар заводу фабрика ки кору фаъолият накуна, экономикаи давлат меғалта, яъне ки сатҳи пешравии давлат суст мешавад. ба ҳамин хотир президент ва ҳукумати Россия эълон кард ки мо ягон хел фикри карантини сахт кардана дар Россия пешниҳод кардани нестем, яъне ки ҳамин чиза мо кардани нестем, вале бояд шаҳрвандон қонуну қоидаҳоро риоя кунану дар ҳар куҷое ки гашту гузор мекунанд, дар уҷа чӣ қоидае ҳастай, бояд қонунҳоро риоя кунанд. мисол мегирем, дар ҷойҳое ки одам бисёрай масофаи байни одаморо риоя кунану бемаска нагарданд, умуман ҳамаи қоидаҳои ҳамин бемориро риоя кунанд ва карантин дар Россия намешавад. ба ҳамин хотир бародарони азиз гуфтанием ки чандин нафаро ба мо суол медоданд ки оё ин чиз ҳақиқат дорад ё ин ки не, вале ина имрӯз вақт шид ки аз ҷониби ҳукумати Россия ҳамин фармон пешниҳод шид ва мо фармони ҳукумата пешкаши шумо гардонидем. ва пештар аз ин фармон агар ягон ҷое ки маҳкам шудагӣ боша, яъне ки чандин нафарои дига ба мо ҳам суҳбат мешавем ба нафароне ки дар Россия қарор доранд ва аз ҳолати Россия пурсон мешавем ки дар чӣ гуна ҳолат қарор дорад ё ки куҷоша баста карданд, дар куҷош маҳдудиятҳо ворид карданд. агар ки пеш аз ин қарор буромадан чандин ҷойҳоро ки баста карда бошанд, мумкин аст ки бо аз нав кушодашон кунанд, чунки президент ин чиза
қабул накард ва гуфт ки фикри карантин кардана мо дигар надорем, вале бояд шаҳрвандон эҳтиёт кунанд, риоя кунанд қонуну қоидара. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад дар поёни ҳамин видео комментарияда ё ки дар инстаграми ма равон кунену видеоҳои нав ва хабарҳои нави моро интизор бошед. Дар канали Юрист TJ ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.